як ҷо рафтем туи вақти қувваи барқ набуд, баъд дидем ки ҳамун асбоби техникӣ ҳаст, тавлаку доира ҳаст, сароянда ҳаст, лекин унҷа дигар ин кор карда намешавад. Домода хони арӯс бурдан дар кор. Ман бидам хел шиғ мегӯям бо забони вай. чӯби хушк якта гирифтам дастам дам ба тавлачи доирача гуфтам ки дигар як вазиятам хеле шабай мешада. рафтем ба шаҳ меояде шамача меояде ҳами вориди хони арӯс шудем ки халқ ҷамъ шудаги чӣ вақти домод биёяд ҳама ҷамъ мешавад. як кампир азам байн тиёқ да дасташ биромадам рӯ ба рӯи ман омад. қади ман баланд, ман хонсодам тавлаку доира гирм бас ҳам та нигоҳ кард. дивнай худо бизан дивнай хулас домода дуровардем. хулас вақте ки акнун домод рафт даромад ин як қисм тамом қувваи барқ бо нест шиштем анаку домода арӯс мебурояд ку ина домода мебаранд хони арӯс, аз унҷа арӯса мегирад. баъд бо байнда хайрухуш ҷои асосиша гӯям. вақти хайрухушда бо бурор бурор хушрӯа хушрӯи майдамура гумра гумбам рафсода яки ҳами падари арӯс вай аҳамият надода буда. вақти домод омаданда ай ҳамун тараф яке мебина ки ман чӯ қати хонсодам фаҳмиде вай туи духтари ман и ҳофиз ба чӯ домод арӯса бировардсода гуфта ҳами як сур кард мана ҳама нигоҳ доранд гурези равӣ вай туи вайрон мешавад. баъд давидам ҳам тори як деволда биромада баъд ам тори девол бохонда бо барор барор хушрӯа хушрӯи майдамура. баъд арӯса гирифтем омадем. ин воқеӣ шудагӣ.